дар ҳақиқат дар ҳар як шаҳру ноҳияҳои мамлакат марказҳои фарҳангии фароғатӣ барои сокинон яке аз мавзеъҳои истироҳатӣ ва сайругашти оммавӣ мебошад. дар даромадгоҳи ноҳияи шаҳри нав оғоз аз солҳои 2001 гулбоғи ба номи устод Мирзо Турсунзода бунёд карда шуда буд ки он имрӯз ба талабот ҷавобгӯ нест. Имрӯзҳо ки дар тамоми минтақаҳои мамлакат созандагиву бунёдкории иншоотҳои бузург бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон муташаккилона ҷараён дорад, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав низ тасмим гирифтанд ин майдонро таҷдид намоянд. аз навсозии майдони гулгашти шоири бароманди халқи тоҷик Мирзо Турсунзода мебошад ки мо дар ин ҷо кору фаъолиятро оғоз намудем. мо сохтмончиҳо кӯшиш мекунем ки то ҳамин ҷашн гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ин сохтмони зеринро сохта ба истифода диҳем. мо ҳоло ғайр аз ин иншоот бо якчанд иншоотҳоро дар оянда ба нақша гирифтага ҳастем, аз ҷумла боғи қасри фарҳанги ноҳияи шаҳри нав сохтмонаш идома дода истодааст ва ғайр аз ин бо якчанд иншоотҳои яъне ки биноҳои истиқоматиро ба нақша гирифтааст. ин иншоотҳоро то 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро сохта ба истифода диҳем. ҳамчунин дар нақша аст ки гирду атрофи ин боғи фарҳангии фароғатие ки масоҳати 0,30 гектарро ташкил медиҳад аз тарафи муассисаи коммуналӣ, идораву ташкилот ва шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳия садҳо гулҳои ороишӣ, дарахтони ҳамешасабз шинонда шуда ва зери дарахтон нарм карда мешаванд. аз идораи меъмории назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи шаҳри нав иттилоъ медиҳанд баҳри дар сатҳи баландпешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 300 иншооти хурду бузург ба нақша гирифта шуда то имрӯз синфхонаҳои иловагӣ, дуконҳои хизмативу маишӣ ва майдончаҳои варзишӣ ба истифода дода шудааст. баъди сазовор пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри нав 442 иншооти таъйиноташ гуногун ба нақша гирифта шуда буд. аз ин 365 иншооти ҷашнӣ ба истифода дода шуд. дар боқимонда 77 иншооти дигар бошад сохтмон муташаккилона идома дорад. дар ноҳияи шаҳри нав то ҷашни наврӯз бинои таъйиноташ гуногун аз ҷумла ҳифзи муҳити зист ки аз ҷониби ҷамъияти идораи масоилиши мардуди рафрӯз соли 2019 оғоз гарда буд ба истифода дода мешавад. кӯшиш мекунем ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамаи он иншоотҳои ба нақша гирифтагӣ шуда пурра сохта ба истифода медиҳем. бо мақсади фароҳам овардани шароит барои фароғату истироҳати сокинон дар ин боғи фарҳангии фароғатӣ дигар воситаҳои дилхушӣ низ насб карда шуда то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор мегирад.